малиш ҳама ба худо. бо чунин суханони нарм ин ронанда ҳар як мусофирро гусел мекунад. дар пасманзари ронандаҳои дағалу бадрафтор ин як чизи ғайриоддиву фавқулода менамояд. мерава бачам. бобои ҳусейн зиёда аз 40 соли умри хешро дар хидмати мардум аз ҷумла бо мусофиркашонӣ сипарӣ намудааст. аммо боиси ҳайрат аст ки асаби ӯ хароб нагардидааст. инро ба зудӣ мусофирони хатсайри 16 дарк карданд ки бобои ҳусейн дар ин самт на он қадар зиёд ҳамагӣ 4 моҳ мешавад ки корро шурӯъ кардааст. як қадаму қариб штагемда хай мешиносем мақсад беҳтарин ронандаи муомилашам хубай муомила нисбат ба шаҳрвандон як хелиш аст талпа мақсад бор мекунад лага и ами тава ами хаяст ки ҳадди имкон мегирад ҳам баъди вай уже хе чиз намекуна мақсад зиёдтар одам намегира бале ҳама вақт мошинаш тозае кае кешиштаи мошинаш ҳама вақт тозае ҳоди бачам. хушгуфтории бобои ҳусейн аз табиати ӯ сар мезанад. муомила надошта бошӣ кор кардан наметавонӣ. ҳамин рӯзи дуруз асабӣ мешавад. падарҷона апаҷона мега бисёр одамон раҳмат мегӯянд. баъд мега на он хали шафиёрат дам ки муомилаи хуб дорад. акай туи марамад ин нагир ай касе мондагая дурушид соҳибиш нест ҳам соҳибиша медоде. хушгуфторӣ хислати ягонаи бобои ҳусейн нест. ӯ ҳамчунин бо рафтор низ фарқкунанда аст. бо муомилаи хуб бо мусофирон ва аз ҳама муҳим рондани ботамкин ки сафари мусофиронро роҳату бехатар менамояд. вале ба баъзе мусофирони нозпарвар ин гуна тарзи рондан низ хуш намеомадааст. онҳо аз бобои ҳусейн талаб мекунанд ки мошинро тез ронад. боре шудааст ки ягон мусофири шумо ё ки аз ҷониби худи хадамоти нақлиёт ягон шикояте вурида бошад? мешава беина мешава беина мешава мешава як нофаҳмӣ мешава яке яъне шикояти онҳо бар асоси чӣ буд? шикояти он кӯ барон буд ки ту устаи мекунӣ ман мегӯм ки ин вақт дорум ман вақт дорум вақт қатӣ меравӣ немега ту уста меравӣ. навсшон бада як хелша бисёриш навсшон бада ки бояд бигирм ҳамин бояд лагат ки баъд фикр намекунад ки уҷа одамо буда қатияно ки бебуда кам боша серамно охи оли баҳози камта ханукиш дага гармида вообще ку бӯи тафда истода намешавад. пансумона бадам бачам бахшиш. марамат битеш. раҳмат. ҳамкорон ва ҳамкасбон аз одобу рафтори бобои ҳусейн хабар доранд ва аз ин истиқбол мекунанд. вале сиру ангезаи ӯро барои худ кашф накардаанд. ҳамкори бобои ҳасаним яке беҳтарин ронанда ва ягон кас айвай на шикоят дорад на арз дорад на ҳечи ҳамкорӣ мекунем. беҳтарин ронанда марда ки хубай ягон арзи шикоят надорад қатъимон шур муносибат мекунад. якум асаби хуб дорад дуюмаш муносибати хуб мекунад қатъи мардум. беҳтарин муносибата қатъи мардум. майли гузашта ман кидем чихела паҷо ман ха кадум шак касе дод ман мегӯям касе ай бароси худо дуруз накарда бошад дуруз кунад тамом рафтан мегирем рамонда дод надоди чи тамом таваккалиш ба худо мегӯям тамом ман як бор гав медам тамом дига гав намезанам ки изои муъмин ҳаром ман мегӯям биё гав назанем касе надода бошад бития пулша халос кампинг короче сум надорад ясно иншолло мебаримша ҳамиёна набарем кия мебарем модарай модар биё марамат хуш омадед. бобои ҳусейн як фарди қатори ҷомеа аст соҳиби фарзанду набера ва маънии кору даромади худро дар хурсанд гардонидани набераҳояш медонад ки хеле дӯсташон медорад. кӯшиш мекунад бегоҳ пас аз кори қариб 10 соата ба кӯдакон чизе бараду онҳо хурсанд шаванд. ӯ аз пайи пули бисёр кор кардан талош намекунад, чун кӯдакон аз чизи камтарин қаноатманд мешаванд. маҳз аз шодӣ ва муошират бо онҳо бобои ҳусейн ором мешаваду хастагиашро фаромӯш мекунад. дар хона нишастан мушкилтар аст ки дар хасият фаъолият кардан? дар хона нишастан мушкил аст. мардак мардума бояд сараш айдар берун боша. бале
мардак бояд ҷамъ кунад, занак захира кунад, ҳам хас нест. масалан набираҳо шикоят намекунанд ки бобо шумо кам мебиед, мо шуморо намебинем, саҳар мебурем ва ё хован шав мебурем. вай шикоят надорам. Вай гумшин бара хирсандия мебара. Бобоҷон гуфтад дахшоқ намепура дига хишоқ. муносибати кормандони бозорасии давлатии автомобилӣ чӣ гуна аст? бо мо ягон шикояте надорем, ҳамаш хуб аст. мо ба ҳар ҳол ҳеҷ ҷуда манъ намекунам. ҳатто чес ҳам метавон ба истилоҳа. бояд гуфт ки ҳар як инсонро вобаста ба амалу суханаш ва сатҳи муошираташ баҳо додан мумкин аст. мусофиркашонӣ хизматрасонӣ ба ҷамъият аст ва шахсони хизматрасон ӯҳдадоранд одобро риоя кунанд ва ба рӯҳияи худи он шахс низ таъсири мусбӣ дорад.